Салом, бинандаи азиз, ба Ахбори Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 17 июл ва ман, Зарангези Наврӯзшоҳ, бо ҷамъи ҳамкорон то 15 дақиқаи дигар бо шумо ҳастем. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯи чанд гузориши барнома. Русия аз созиши содироти гандуми Украина ба кишварҳои ниёзманди Африқо, Ховари Миёна ва Осиё хориҷ шуда, шарт гузоштааст, ки ба содироти гандуму нирӯҳои минералии ин кишвар иҷоза дода шавад. Ба фоида аст ё бар зарар? Назарҳои мухталиф дар бораи манъи содироти сементи Тоҷикистон ба хориҷи кишвар. Домсозу хонаву мисол гирем, бисёртар аз сабаби ҳамин чи талабот бисёр аст. Ва муҳоҷирзангурест, ки пулис омад. Боздошту тафтишҳои шадид дар Русия занони муҳоҷири тоҷикро ҳам тарсону гурезон кардааст. Фартинкаҳо модарид канд ҳама. Русия эълон кард, ки сар аз 17 июл ширкаташ дар созиши содироти гандуми Украинаро мутаваққиф мекунад. Ин созиши бесобиқа моҳи июли соли гузашта зери сарпарастии Созмони Милали Муттаҳид ва Туркия таҳия шуда, имкон медод, ки дар шароити ҷанг гандуми Украина аз бандарҳои Баҳри Сиёҳ ба кишварҳои Африқо, Ховари Миёна ва Осиё содир шавад. Нархи баланди маводи ғизоӣ сокинони ин мамоликро ба қашшоқӣ ва ҳатто гуруснагӣ рӯбарӯ кардааст. Сухангӯи Кремл Дмитрий Песков дар нишасти матбуотӣ ин хабарро тасдиқ кард ва афзуд, Русия ба татбиқи ин созиш замоне бармегардад, ки тақозоҳояш иҷро шаванд. Кремл борҳо таҳдид карда буд, ки агар монеаҳо барои содироти гандум ва нирӯҳои минералии Русия рафъ нагарданд, Москав аз созиш хориҷ мешавад. Украина яке аз содиркунандагони асосии гандум ва равғани растанӣ аст. Бо оғози таҷовузи Русия содироти ин мавод аз Украина душвор шуда, нархи маводи ғизоиро дар аксар кишварҳои ҷаҳон ба таври рекордӣ боло бурд. Барномаро идома медиҳем. Тоҷикистон содироти сементро ба хориҷи кишвар манъ кардааст. Ҳафтаи гузашта хадамоти гумрук аз зерсохторҳои минтақавии худ даъват кард, аз содироти семент ба хориҷ ҷилавгирӣ кунанд. Мақомоти гумрук ҳадаф аз ин амрро таъмини бозори дохилӣ бо ин масолеҳ гуфтааст. Аммо ин дастур кори соҳибкоронеро, ки ба содироту тиҷорати семент машғул буданд, ба мушкил дучор кардааст. Тафсилот дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев. Се рӯз боз соҳибкорони тоҷик наметавонанд сементи худро ба хориҷи кишвар баранд. Манъи содироти семент дар номаи хадамоти гумрук ба зерсохторҳои минтақавии ин ниҳод зикр шудааст. Дар ин нома раиси гумрук ба нақл аз дастури сарвазир мегӯяд, бо мақсади таъмини бозори дохилӣ баровардани семент ба хориҷи кишвар манъ карда шавад. Тоҷирон аз ҷузъиёти ин тасмим бехабаранд, вале таъкид мекунанд, ки айни ҳол талабот ба семент зиёд шудааст. Нархи наво аз 3-4 сум арзонтар буд, назар ба усулаи сол бо камтар қиматтар аз 3-4 сум. Нархи як халта семент, ки қаблан 48 то 50 сомонӣ буд, ҳоло ба 55-56 сомонӣ расидааст. Ин тоҷир дар як рӯз 250 то 300 халта семент мефурӯшад. Вай афзоиши талаботро ба густариши корҳои сохтмонӣ рабт медиҳад. Сабаби сохтмон бисёр шудааст. Худо ба шукр, ободӣ бисёр, домсозу хонаву мисол гирем, бисёртар аз сабаби ҳамин чи талабот бисёр аст. Манъи содироти семент масъулони бархе корхонаҳои сементбарориро нигарон намудааст. Намояндагони чанде аз корхонаҳо дар суҳбатҳои бидуни сабт гуфтанд, агар манъи содирот дарозмуддат шавад, онҳо муфлис хоҳанд шуд, зеро содирот манбаи асосии даромадашон будааст. Дар байни тоҷирон аз он низ суҳбат мешавад, ки талаботи сохтмони нерӯгоҳи Роғун ба семент зиёд гаштааст. Вазорати саноат ва хадамоти гумруки Тоҷикистон масъаларо шарҳ надоданд. Бархе аз коршиносон тасмими ҳукуматро дар кӯтоҳмуддат мусбат, вале дар дарозмуддат манфӣ арзёбӣ мекунанд. Содироти семент дар солҳои ахир ба як манбаи даромади асъори нақди хориҷӣ дар Тоҷикистон табдил шудагӣ буд, ки беш аз ҳудуди 200 миллион доллар тибқи оморҳое, ки охиран дастрасанд, ба кишвар аз ҳисоби содироти семент асъори нақд ворид мешуд. Бинобар ин ин тасмими ҳукумат, албатта, ангезааш маълум, ба хотири таъмини ниёзҳои дохилӣ ба семент, ҷилавгирӣ кардан аз болоравии нархи он аст, аммо аз сӯи дигар ин паёмадҳои ногуворе дар дарозмуддат барои иқтисоди миллии Тоҷикистон дошта метавонад. Абдулло Ашуров мегӯяд, Тоҷикистон бо ин тасмимаш метавонад бозори сементро дар хориҷи кишвар аз даст диҳад ва бозгашт ба он кори осоне нахоҳад буд. Бино бар омори расмӣ, Тоҷикистон 16 корхонаи истеҳсоли семент дошта, солона беш аз 4 миллион тонна семент тавлид мекунад. Соли гузашта зиёда аз 1 миллион тоннаи он асосан ба Узбекистону Афғонистон содир шудааст. Рейду тафтишҳои пайҳам дар Русия кору зиндагии занони муҳоҷирро ҳам, ки шуморашон солҳои ахир то рафт бештар мешавад, мушкил кардааст. Онҳо ҳам баробар бо мардон аз тарси боздошту ихроҷ аз пулис мегурезанд ва дар ҷангалу хонаҳо панаҳ мебаранд. Бархе аз ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, аксари занони муҳоҷир барои харҷи зиёд накардан бепатент ва расмиёти дигар дар Русия ба кор шурӯъ мекунанд, ки дар ниҳоят барояшон дарди сар эҷод мекунад. Ҳолу аҳволи занони муҳоҷири тоҷикро дар Русия дар гузорише аз Мирзонабии Холиқзод мебинем. Эй чархи фалак, ҳамеша тобум додӣ, аз аввали зиндагӣ азобум додӣ. Муҳоҷирзани тоҷик баъди фирор аз таъқиби пулис азобу мушкилоти худро бо ин ду мисра тасвир кардааст. Вай ва ҳамроҳонаш дар Краснодар аз як рейди пулис гурехта инҷо паноҳ бурданд. 3 соат шудам инҷо гаштем. 10 касомона бурдам, мо кор омадагем, полия. Азоб, лой дар омадем, об дар омадем, дуруни дарахтои хордор дар омадем, гурехтем. Партинкаҳо мо дарид, канд ҳама. Ин зани муҳоҷир намехоҳад чеҳрашро нишон бидиҳад. Дар яке аз киштзорҳои Краснодар кор мекунад. Мегӯяд, аз тарси пулис ба хобгоҳ баргаштан намехоҳанд. Инҷа лес. Ҷонако мо дар азоб мардум. Шадид шудани амалиёт алайҳи муҳоҷирон кору зиндагии занони муҳоҷирро ҳам сахту мушкил ва ҳам онҳоро тарсону гурезон кардааст. Шоҳида як соли пеш баъди ҷудо шудан аз шавҳар барои таъмини фарзандон ба Русия омад. Мегӯяд, патент надорад ва бо тарсу ҳаросу пинҳон аз чашми милисаҳо ба берун меравад. Патент 600 чи дига наспурдум патент ма. Уне ки мисол 600 патент меспорӣ, 6000 квартира меспорӣ, ҳама ида айда гуфтум ба кӯдакҳо мароӣ кунам, усозай. Хай нами чӣ мекунӣ? Грехта ба ҷобаҷо. Як рӯз пеш аиди қурбон лесо то даҳани дари лифта сирм кардан, ҳуҷҷат надоштам, қапидан қариб мебурданам. Шоҳида дар Тоҷикистон хона надорад. Мегӯяд, маҷбур аст дар ин шароит ҳам тоқат кунад ва инҷо бимонад. Дар ин кишвар вай хона поксозӣ мекунад. Хонаи урусо омадам, тоза кардисам, хонашам такалуна мега 2000 метр. Чӣ мекунӣ? Маҷбури ҳо мегӯй миёй мести тоза мекунӣ. Бино ба омори расмӣ, дар як соли 2022 тақрибан 130 ҳазор зан ба муҳоҷират рафтанд, ки 2 баробар бештар аз солҳои дигар будааст. Занон аксаран дар хонаву саҳро ва корхонаву сохтмонҳо тамизкорӣ мекунанд. Мегӯянд, корашон сабук нест, вале ба фарқ аз мардон маоши кам мегиранд. Ба худо ба тарс кор мерем, ба тарс меоем. Мо дар склад кор мекунем, кормон вазмин аз соати 8 то 8, соати 8 шаб то 8 саҳара мо фақат уборка мекунем. Зулайхо Алимаҳмадова, модари 5 фарзанд, баъди марги шавҳар роҳи Русияро пеш гирифт. Шавҳарашро чанд соли пеш дар ҳодисаи нохуше дар сохтмони нерӯгоҳи Роғун аз даст дод. Мегӯяд, чанд сол талош кард аз ширкати Собир, ки шавҳараш дар он кор мекард, барои фарзандони нимаятим ҷубронпулӣ бигирад, аммо даъвояш пурра қонеъ нашуд ва фарзандонро дар хонаи хешу табор монда муҳоҷират рафт. Чанд ҷое ки ман муроҷиат кардам, чанд ҷое ки ман ариза навиштам, аризаи ман фақат ами ҷавобаш ами ждать кунед, ждать кунед. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, моҳҳои ахир боздошти муҳоҷирзанон ҳам дар Русия бештар шудааст. Ба гуфтаи онҳо, ба фарқ аз мардони муҳоҷир, занон аксаран патент надоранд ва буду бошашонро расмӣ намекунанду ин мушкили онҳоро дар кишвари бегона дучанд мекунад. Бисёр ҳам заноне ҳастанд, ки дар инҷа кор мекунанд, аслан ба корҳои яъне сиделкагӣ бигем, дар ҳамон хона ягон кампир нигоҳ мекунанд ё ин ки кӯдак нигоҳ мекунанд, аслан ба ҳамин корҳо машғул ҳастанд ва дар ин корҳо ҳам маоши он қадар баланд ҳам надоранд Ва аз бас ки он ки берун ки намебароянд ва аксарият ҳуҷҷат намекунанд, мутаассифона. Дар ҳамин ҳафта ростӣ барои ман ду зан муроҷиат кард, барои ин ки дар ҷои кор бо патенти Москав дар вилояти Москав хапидагӣ буданд, онҳоро гирифта депорт карданд. Ҳомии ҳуқуқи тоҷик мегӯяд, дар бархе ҳолатҳо занон бо кӯдакони хурдсол ҳам дастгир ва дар боздоштгоҳи муваққатӣ нигаҳдорӣ мешаванд. Ҳамсӯҳбатони мо, занони муҳоҷири тоҷик, мегӯянд, барои ҳамаи онҳо дурӣ аз фарзанд сахт аст, аммо ба хотири таъмини онҳо ва бо умеди дарёфти сарпаноҳӣ дар кишвар маҷбуранд тамом ин сахтиҳои муҳоҷиратро таҳаммул кунанд. Эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? Биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. Бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. Рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаёт. Шумо Ахбори Озодиро тамошо доред. Гармии ҳаво дар Тоҷикистон таи чанд рӯзи ахир ба болотар аз 40 дараҷа баробар шуда, ҳавои гарму ғуборолуд кору зиндагии мардумро каме мушкил кардааст. Оҷонсии ҳавосанҷӣ ахиран хабар дод, ки бар асари чангбод ё ҳавои ғуборолуд дар кишвар аз 19 то 21 июл ҳолати ифлосшавии ҳаво дар назар аст. Ҳамкорони мо аз чанд сокини пойтахт пурсиданд, ки дар ин рӯзҳои гарми тобистон чӣ ҳол доранду гармиҳоро чӣ гуна мегузаронанд. Сема бисёр оби хеле мехӯрам, дар кондитсионер на мошин да мемонам, мисол тез касал меша, сардард мисол ҳамеша на безеб суҳбат мекунам худма. Ай хе такта оби хеле бисёр истифода мебарем. Мо вай мекунем, дар хона бисёртар шитестем, кам баромадестем, барои корҳои зарурӣ ҳамин рӯз баромадем, тамом. Кондитсионер, оббозӣ, хона дар бассейн дорем. Хай ҳамин обҳои ҳамин маъданӣ худмон обҳои ташнашикана, баъд ҳамин соя салқиниё дар кондитсионерам истифода намебарем. Хай об бисёртар менӯшем, хай соз хай зашта буқара дара мегардем, хай саломатимо беҳтара, хай кондитсионер истифода мебарем, хонада намебарем, тама хай занҳои хонашин ҳастем, моҳо хонада мешинем. Мо дар хар нағза мо омӯхтаем, дар зимистон ҳам хелем, дар тобистон ҳам, дар колодесҳо медурем, хай ҳаёт ҳамин як шукрона, як бақрашка ова мегирем, кучида рафта мегирем, кор моро пеш мебарем. Дар гармии тобистон обозӣ мерем, як варзоб мерем, таи кондитсионер медуроем, бисёр вақт пешои фонтанҳо мерем, мешинем. Хай дигар. Албатта ки ҷойҳои соя ҳаракат мекунем вақтҳои гарм, яъне баъди соатҳои ҳамин 12-1 то соатҳои 3 ҳаракат мекунем, ки ба ҷойҳои яъне офтобӣ набуроем. Обои ташнашикан ҳамин чизҳо мехӯрем да. Асосан акнун ҳамин аст ба фикри ман дигар. Ин ташхисотҳои техникӣ ва ё гӯем ки оббозӣ агар вақт дошта бошем, дигар илоҷи дигар нест. Бинандаҳои азиз, агар шумо ҳам дар ин бора назару андешае доред, метавонед зери ин навор дар саҳфаҳои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мо нависед. Ҳоло меравем ба як хабар. Бино ба гузоришҳо, гашти пулиси ахлоқ дар Эрон дубора оғоз мешавад. Ҳадафи он риояи иҷрои қонунҳо дар бораи ҳиҷоб ё рӯсарии занон аст. Сухангӯи пулиси Эрон рӯзи 16 июл гуфт, нозирон дар ҷойҳои иҷтимоӣ онҳоеро, ки либоси ғайриоддӣ мепӯшанд ва меъёрҳоро вайрон мекунанд, нишон хоҳад гирифт. Ин изҳорот дар ҳоле садо дод, ки бино ба паёмҳои таъид нашуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ гӯё мошинҳои пулиси ахлоқро дар чанд шаҳри Эрон диданд. Дар пайи нооромиҳое, ки пас аз марги Маҳсо Аминӣ дар моҳи сентябри соли 2022 сар зад, гашти пулиси ахлоқ дар Эрон боздошт шуда буд. Наздиконаш гуфтаанд, Аминии 22сола ба гумони риоя накардани ҳиҷоб боздошт шуда, бар асари латтукӯб ҷон дод. Дар нооромиҳои соли гузашта дар Эрон камаш 500 нафар кушта ва даҳҳо ҳазор нафар дастгир шудаанд. Ахбори Озодиро инҷо ба поён мебарем. Сипос аз шумо, ки то ин лаҳза бо мо будед. Хабару гузоришҳои муҳиму ҷолиби дигарро дар вебсайт ва саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Твиттеру, Телеграм ва Тиктоку, Одноклассники дастрасанд. Худо нигаҳдори шумо.